ҳамин як маротибаи 12 аст ки намоишгоҳи байналмилалии китоби душанбе беҳтарин нӯширонро аз тоҷикистон ва берун аз он ба ҳам меорад. тадбири фарҳангӣ ҳамасола ҳамчун падидаи муҳими тарғиби китоб ва таҳкими иртиботи фарҳангӣ бо нӯширону нависандагони кишварҳои дӯст баргузор мешавад. чун анъана имсол низ намоишгоҳи байналмилалии китоби душанбе бо шаклу шеваи нав ва пешниҳоди китобҳои тозанашри ватаниву хориҷӣ оғоз ёфт. дар расми ифтитоҳи тадбири мазкур вазири фарҳанги кишвар матлубахон сатториён, муовини раиси шаҳри душанбе дилбар одилзода, намояндагони корпусҳои дипломатии муқими тоҷикистон ва маъруфтарин нӯширон бо пешниҳоди хонданитарин китобҳои худ аз тоҷикистон ва кишварҳои хориҷӣ иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории чунин намоишгоҳ устувор гардондани робитаҳои фарҳангӣ махсусан дар масъалаи табъу нашр ва тавзеъи китоб мебошад. ноширон аз давлатҳои зиёде дар ин намоишгоҳ иштирок доранд ки солҳои пешин низ ин робитаҳо замина гузошта шуда буд дар намоишҳои гузашта ва таваҷҷӯҳи махсус бештар ба мазмуну муҳтавои китоб аст, ба сифати китоб, ба дизайни китоб аст ки яке аз дигаре фарқкунанда, яке аз дигаре зеботар мебошад ва тавре ки мушоҳида мекунед ихлосмандон бо завқу шавқи зиёд аз ин намоишгоҳ дидан мекунанд ва гуфтан намонад ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар масъалаи чопу ба таб расонидани китоб таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад. махсусан бо ташаббуси пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таи чанд соли охир аст ки озмунҳои ҷумҳуравӣ дар партави китобу китобхонӣ доир мегардад. фуруғи субҳи доноӣ, илм фуруғи маърифат ва дар радиф инҳо дигар чорабиниҳо ва тадбирҳои муҳими фарҳангӣ ҳастанд ки насли наврасро ба китоб наздик мекунанд, китобро ба насли наврас ва ҳама ин ҷаҳду талошҳо ба хотири тавсея ёфтани дониши ҷавонон аст, ба хотири муаррифии таърихи тамаддун ба насли имрӯза аст, ба хотири тавсея бахшидани нашри китоб дар қаламрави ҷумҳурӣ мебошад. имсол низ чун солҳои қаблӣ макони баргузории намоишгоҳи 12 байналмилалии китоби душанберо беш аз 40 ношир бо пешниҳоди зиёда аз 5000 номгӯи китоби тозанашр ҷило медод. китобҳои пешниҳодшуда дар риштаҳои адабиёти бадеӣ, адабиёти кӯдакона, осори илмӣ, таърихӣ, фалсафӣ ва фарҳангу иҷтимоиёт буда барои ихлосмандони китоб бо нархҳои дастрас пешкаш гардонида шуданд. ҳозирин аз ҳар растаи китоб дидан карда ба маҳорати волои китобдорӣ, дизайн ва муҳтавои онҳо баҳои баланд доданд. яке аз воситаҳои бисёр муассири тарғибу ташвиқи китоб намоишгоҳҳои китоб аст, аз ҷумла намоиши байналмилалии китоби душанбе ки имсол бори 12 баргузор мешавад. китоб асоси ҳаёти нависанда аст. аз ин рӯ имрӯз барои нависандаҳо дар ҳақиқат ид аст, ҷашн аст. адибон дар баргузории намоишгоҳҳои китоб фаъолона иштирок мекунанд. имрӯз ҳам гурӯҳи калони онҳо дар ин ҷо ҳастанд. дар барнома мулоқотҳо бо хонандагон, мизи мудаввари назми Россияю Тоҷикистон бо иштироки шоиру нависандаҳои бисёр маъруфи Россия ки меҳмони намоишгоҳ мебошанд имрӯз баргузор мешавад. ин ҳама ба қаробати бештари адибон ва хонандагон ва аз ҷониби дигар ба қаробати бештари адибони кишварҳои гуногун ва густариши дӯстию ҳамдигарфаҳмӣ мусоидат мекунад. намоишгоҳи 12 ҷаҳонии китоби душанбе нисбат ба солҳои қаблӣ бо иштироки фаъоли ҷомеа ва пешниҳоди адабиётҳои тозанашр тафовути зиёд дорад. ҳамчунин дар ин тадбир дар баробари ноширони Туркия, Ӯзбекистон, Ҳиндустон, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Ҷумҳурии Халқии Чин, Федератсияи Россия ҳамчун меҳмони фахрӣ иштирок намуда дастовардҳои худро дар самти фарҳанги китобдорӣ пешкаши хонандаи тоҷикистонӣ гардониданд. қобилба зикр аст ки дар намоишгоҳи китоби душанбе китобдорони муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар низ намунаи адабиёти илмии устодону профессоронро пешниҳод намуданд. воқеан ҳамин гуна намоишҳои байналмилалӣ боиси ҳамкории мутақобилаи матбаъаҳо мегарданд. дар баробари ин нависандагон, шоироне ки имрӯз дар тоҷикистон ҳастанд метавонанд бо кулли давлатҳои дунё китобҳои худро пешниҳод кунанд. онҳо мақому манзалати байналмилалӣ гиранд ва аз китобҳои дигар хонандагони тоҷикистон метавонанд ки китобҳоро харидорӣ кунанд, бинанд ва аз фарҳангу тамаддуну илми давлатҳои хориҷа бархурдор бошанд.
ҳамчунин дар идомаи намоишгоҳи байналмилалии 12-уми китоби душанбе мулоқоти адибони тоҷикистон ва федератсияи Россия оид ба ҳамкориҳо дар соҳаи тарҷума ва нашри китоб баргузор гардид. дуруст аст ки миллати тоҷик ҳамчун миллати соҳибтамаддун дар самти китобу фарҳанги китобдорӣ дар ҷаҳони мутамаддин ҷойгоҳи устувор дорад ва барои ҷаҳониён офаридаҳои донишмандони мо маҳаки омӯзиш аст. намоишгоҳи байналмилалии 12-уми китоби душанбе идомаи чунин ҳадафҳои ҷаҳонишавист ки то 24 моҳи равон дар осорхонаи миллии тоҷикистон идома меёбад.